ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. Шукронаи Аллоҳ, ки мо ҳам хубу тансиятем. Духтаро, имрӯза влогама аз абед сар кардам. Иҷа камтар хостам моҳӣ бирён кунам, аллакай шушта тоза кардам, реза кардам. Баъд да иҷа бо камтар бигем орд анамиха якҷоя мекунама. Дар камтар равған бигем кам-кам сирх карда мегирам. Духтаро, беҳад эмомалиҷонима, Аҳмадҷонима бигем эмомалида наметиема. Аҳмадҷон бигем беҳад дӯст медорам моҳира. Сукошаха эҳтиёт карда мегирам, баъд метимша. Эмомалиҷонам ягумта агартием, михе бигем дӯст намедона хӯрдан шава. Хулосаи гап, духтаро, имрӯз дар мо офтоба карда буд. Чӣ хеле ки мебинед, рӯшани тарафи кухни буд. Офтобак бигем ҳамин офтоб ки шавад, беҳад кухни мо рӯшан мешавад. Бигем ки камтар офтоб карда буд. Якдам мебинӣ камтар офтоба, якдам мебинӣ барф задагиа. Бовар кунед, бода ҳавора фаҳмидарам намешава. Тезтара гармӣ биёя. Инамихе бигем духтаро, хулосаи гап ки тез бигем сирх кардему. Баъд бо қати кӯдакҳо бигем хостем ки я беру бироем, сайри гашт кунем. Имрӯз плану бисёр буд. Духтаро, барои ҳамон бигем ки имрӯза духтаро, иҷа ман моҳиёма бигем анамихе сирх карда гирифтам. Бинед ки чӣ хушрӯ омаданд. Бигем ки ҳамаш бигем нимиқаши духтаро. Беҳад хушрӯ омаданд. Баъд тайёр шудем, қати кӯдакҳо биромадем. Тарафи торгови центри пешхона омадем. Дар уҷа бигем ман чӣ хеле ки гуфтам, якда чимада дар корай. Бигем торгови центр омадем. Беҳад плашовкаҳои хушрӯб овардианд, бигем либосҳои хушрӯб овардианд. Гуфтам каме ҳам боша барои шумо нишон диҳам. Бигем хостам ки ягон плашовка гирем, ягон чизи мехостагима гирем. Духтаро, бо ҳам мебинем ха духтаро, ки ман чӣ мегирам имрӯз. Бигем чӣ маҳқул мекунам. Духтаро, беҳад ман плашовкаро дӯст медорам. иҷа ҳар намуд плашовкаҳо ҳастад. Бигем арзоншам ҳаст, қиматшам ҳаст. Чӣ хеле ки медонед, плашовка ҳамин цвет беҳад ҳози модай. Ҳам плашовкаш, ҳам палтош бигем беҳад ҳамин цвет мадан маҳқулай. Духтаро,
духтаро иҷа боша мо аллакай ай магазин омадем. Ма чӣ карда будам? Хамири манту гирифта будам. Бигем хамири расида, дрожжа қатӣ. Чӣ хеле мегӯянд уйгурский манту духтаро дуюм бора иши тайёр мекунам. Як бор тайёр карда будам духтаро. Агар дида бошен и ҳозир дуюм борашай духтаро. Бигем хамиша чӣ хел гирифтам? Камтар намак, орд ва як дона тухм ҳамроҳ кардам. Бигем овда бигем намакоб кардаву амихе бигем хамирмона шӯридем дрожжа қатӣ. Мондумша то магазин рафта омадем ки инамихе хамири ма расидай. Ба кулчачаҳо инамихе духтаро тақсимш мекунаму бигем болуҳошона мепӯшонам то ин ки дам гирад. Аллакай маш фаршма тайёр кардам. Бигем гӯшти чӣ доштам? Фарш доштам тайёр кардагӣ бигем. Баъд пиёзу мурчу камтар укроп ҳамроҳ кардам. Укроби қоқ бигем ҳамаша ҳамроҳ кардам. духтаро беҳад бигем маззаи ҳамин манту ба ман маъқул шуд ки дуюм бора тайёр кардисем. ҳатман духтаро агар тайёр накарда боша як бор тайёр кунед духтаро. Ба фикри ма ки беҳад бамаззаи. Агар ранги ма хушрӯ печондарам натоне ки ба дига тайёр кардан мегиред то ёд гирифтаантона. духтаро ҳамаи мантуома бигем ки печонда гирифтам. Рости гап дуюмборае ки чӣ хеле ки гуфтам дуюмбораи мантуро тайёр кардистам. ҳолиам бигем ки тарзи тайёр карданша бигем ёд нагирифтам духтаро. Инемихишид ҳам ба хамирам беҳад сусти бад будай. Камтар сахтарам мегирифтам мешид. Инемихе духтаро бигем ки камкам нишон чӣ меҷоша. Инемихе омад бигем. Инеми 4 чӣ шид? Лист шид. 4 лист шидак. Ина мантушники ма майдаҳака якаба. Баъд фаршам зиёдӣ кард духтаро. Бигем ки фаршам зиёдӣ карда 4 донаи дига мантучамон бигем ки вақти ёш бупаза ба инуша мемонам. Инемихе бигем духтаро боз мемонамша дар муддати 35-40 минута бигем мантуои мо тайёр мешавад. Бо мебинемша да ягонташа мегирӣ мебинӣ кани пухта ё ки напухта. Напухта боша бо мемонӣ ки беста. духтаро мантуои мо тайёр шид. Инемихе омад духтаро видаш гарма. ҳамаша мебардорам дар як талерка. духтаро иҷа мантуомона бардоштем. видаш хай намихе омад бигем. Ха видаш қа хушрӯ наёмада не ки маззаш аҷоиб ба мазза омада духтаро. Иҷа да ма кетчупи якта тез гирифтам, якта кетчупи обични бигем бетез гирифтам. Иҷа чака гирифтам. Чакаи беҳад бигем маззаш ба маззаи намакдор. Иҷа дадаш овардай кадом ҷураиш бигем ки ферма дошта чизе доштиям бигем. Як сатилча пур чака овардагиян. Беҳад чакаи бамазза. Иҷа духтароз мо мешинем бигем қати кӯдако мантура мехӯрем. Касе агар бигем хӯроки бегоҳ хӯрдеста боша ё ин ки абед кардеста боша ба ҳамаи шумо иштиёи таом, ба морам иштиёи таом духтаро. ҳатман фикру андешаотона нависен. Дар ҳамин ҷои влоги имрӯзаро ба анҷом мерасонам. то видеои оянда дар паноҳи худои меҳрубон бошед.
духтаро чӣ хеле ки Дина нишон дода будам. Дина магазин рафтем. Хостум ягон чӣ барои худам бигирам. Бегаҳ шида буд омадем. Дигам хе дар пакет бигем либосҳои харидагимона чизои харидагимона ҳӯй накарда будам. Ина ирӯз духтаро ҳӯй кардам. Аллакай ҷинс шидай. Баъд утикшон мекунам. Иҷа ма плашовка гирифтам. Баъзивияй духтаро. Плашовка инами хеле дарунаш бигем хеле свет дора. Беҳад плашовкаи чияи хушрӯай мада маҳқул шид. Иҷа духтаро ма размери 46 мепӯшам. Некем 50 гирифтам, барои чӣ ки плашовкара кушод мепӯшанд. Барои ҳам духтаро бигем ки размери 50 гирифтам. Беҳад хушрӯ светша маҳқулам шид. Инами хелай остинош боша. Остинош ҳам хеле тугма дора. Тинакай. Нархаш духтаро чанд сум айна нархаш? 4,5 ай магазини Зола гирифтам. Накбачам. Инами хеле духтаро дарозай, дарозиш бигем. Беҳад дарозай. Дарозиш бигем беҳад дарози хушрӯай. Хостум ки дароз боша. Бигем ки инами хеле плашовкаи гирифтагимо. Ҳозир бо кастум гирифтагим, кастумшам нишон метиҳам. Духтаро нишон метиҳам ки видно боша. Иҷа боша бо як кастуми дига гирифтам. И кастумаш 1499 сум, 1500 сум. И кастумам ҳамин хел светай. Тугма дора, баъд чӣ дора? Миёнашда бигем ки римен дора. Ишам ҳамин хел римен дора. Иҷа духтаро дарунаш ҳамин хел светай. Нархаш чӣ хеле ки гуфтам 1500 ай. Ирам ай магазини Зола гирифтам. Ҳарчи ая магазин гирифтам. Дадаш мега ҳама либосота я свет гирифтӣ. Гуфтам ҳамин свет маҳқулам шид охи. Остинош дайнам хеле тугма дора ишам. Гем ки хай. Ирам кушод места. И размери 46 ай. Ҳозир нишон метиҳам. Мерем муз берем. Размери 46 ай духтаро. Ден 46 ай. Авай 50 ай. Плашовка 50 ай. Ирам некем кушод места. И арқанош хеле наместа, танг наместа, кушод места. Бигем ки фасонаш. Намехе духтаро. Бо чӣ гирифтам? Бигем я плашовка, я костюм. Бо я жемпири дига гирифтам. Ҳозир жемпирам нишонтон метиҳам. Духтаро я жемпири дига гирифтам. Ира ай магазини Глобус гирифтам. Агар шумо бидонед, ҷои тоҷико кор мекунанд. И жемпир аввал 3000 чанд сум буд. Баъд Дина рафтем. И жемпир 2800 сум буд. Бовар кунед беҳад скидкаи хушрӯ кардан дар ма. Як зимистон дида будам ки ҳамин жемпир 3-4 намудаш буд. Нагирифта будам, неки маҳқул шуда буд. Рафтам ду светш монда буда. Анами свет мондаю, баъд свети зардаш. И светша гирифтам. Чи мада 2000 карда додан. Беҳад бигем арзон карда мада додан. Ира 2000 да гирифтам духтаро. Бинен ки чӣ хушрӯай жемпир. Ира ман хеле кушод места. Остинош анами хел манжети дароз дора. Бофтагия инами хел. Баъд киса дора. Беҳад танада бигем ки хушрӯай. Инами хел духтаро.
ишам ҳамин свет. Қариби аз свет гирифтем. Либосоро бигем. Плашовка некем беҳад мада маъқул ши духтаро. Беҳад бигем ки плашовка размери 50 ҳай. Размериш 50. Ба ҳа ин ремень дора ишам. Ин хеле ремень дора қатиш. Даруншам намехи беҳад мада маъқул ши духтаро. Бо чӣ гирифтам? Намехи духтаро. Оварди телефонта? Намехи. Бо чӣ гирифтам духтаро? Бо якта дига на сапаги асени гирифтам. Тинакаи. Ай фирмаи Zara. Ирам скидка қати 2000. Қариб 2000 буд. Ина ай Zara ҳай. Некем камтар да почаи ма калона духтаро. Барои чӣ ки ма 37-38 мепӯшам, ин 39 ҳай. Хай беҳад арзон буд барои ҳамон дига нигоҳ накардам. Хай бинам ки калони бад боша ба ягон кастами тимохи. И каблукуш немиқа ҳай. Каблукуш майдача ҳай. Удобна ҳай. Пешиш бигем узки ҳай. Борик ҳай. Немихелай духтаро каблукуш. Иҷаш камтарага немихе чӣ дора? Зард дора бигем. Баъд и замшви ҳай. Замши тинакай асени ҳай. Чӣ хеле гуфтам замок дора. Дарозай некем. Дарозай. Тинакай. Немихе духтаро бигем ки хариди имрӯзаи мо ҳамин қашид. Хариди мошид. ҳатман духтаро фикротонро нависен. духтаро дар ҳамин ҷо видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. ҳатман фикротонро нависе. То видеои оянда дар паноҳи худои меҳрибон бошед.